осорхонаи миллии тоҷикистон ин гурӯҳи ҳаводорони санъати тасвириро осори Далер Меҳтоҷев, наққоши шинохтаи тоҷик инҷо ҷамъ овардааст. ӯ ин намоишгоҳро зери унвони Дастурхони сурх пешкаши ҳаводорон кард, ки то як моҳи дигар идома мекунад. инҷо даҳҳо асаре ба намоиш гузошта шудааст, ки наққош дар 3 соли ахир офаридааст. ҷолиб ин аст, ки аксари онҳо бо ранги сурх эҷод шудаанд. вақте ки мушоҳида кардам ки чаро ин қадар ман рабт ба рангҳои сурх дорам, кӯшишу кофтуков мекардам ки ин ранг чӣ маъне дорад, ин ранг чаро маро даргирӣ мекунад. ранги сурх якеро ба баландӣ мебарад, якеро саркӯб мекунад, яъне ки нақши ранги сурх хеле муассир аст. яке аз ранги сурх паҳрез дорад, яке бо ранги сурх хушбахт мешавад. Далер мегӯяд ҳар асараш маънии хосе дорад ва ҳар кас наққошиҳои ӯро ба таври худ дарк мекунад. ҳарчи ки ба дил наздикӣ мешавад, ҳар воқеае ки дарди инсонро бедор мекунад, ӯ хоҳем нахоҳем дар вуҷуди эҷодкор реша медавонад. чӣ хубӣ бошад ё чӣ ягон ҳолати нохушӣ бошад, ӯ реша медавонад ва то ӯро бароварда накунӣ, яъне қалби инсон ором намегирифтааст. ин наққоши тоҷик миёни фарҳангиён ва дӯстдорони ҳунар дар Тоҷикистон бо сабки худ фарқ мекунад. ӯ дар гузашта рубоиҳои Умари Хайёмро бо даҳҳо тасвири кӯза ҳамчун рамзи ҳаёт ва кавну макон нигошта буд. таври худаш мегӯяд дар маҷмӯъ эҷодаш дарди дили ҳаводоронаш аст. номи Далер кайҳо аз марзи Тоҷикистон берун рафтааст. баъзе ҳолат дорад, баъзе надорад ҳамин гуна. аммо аз оне ки мо дилбастаи ҳамин санъат ки ҳастем, дигар ин дар сафи дуюм барои мо меистад. Далер Меҳтоҷев ҳамчунин дар ороиши филмҳо ва китобҳо низ комёб аст. ин намоишгоҳ, ки як марҳилаи пурбори корнамоии ӯст, ӯро барои эҷоди асарҳои нав илҳом мебахшад. Сарвинози Рӯҳулло, Нигораи Фазлиддин, Озодӣ, Душанбе.